аз 11 нафар сиркбозони рус ки тӯли бештар аз 2 моҳ дар тоҷикистон банд мондаанд, қарор аст 8 нафарашон рӯзҳои наздик тоҷикистонро тарк кунанд. сафорати русия дар тоҷикистон дар сомонааш хабар додааст ки рӯзҳои наздик дар садади анҷоми 3 парвози ширкатҳои сибир ва уралскии авиалиния аз душанбе ба шаҳрҳои сургут, новосибирск ва екатеринбург аст. аз сафорати русия ба сиркбозони бандмондаи рус хабар додаанд, дар сурати ба ҷониби тоҷикистон мувофиқа шудани санаи парвоз онҳоро огаҳ мекунанд. ҳамаи ҳунармандони сиркамон ба русия бармегарданд. ман ва 2 ёрдамчиам дар душанбе бо ҳайвонот хоҳем монд ва бозшавии роҳҳои заминӣ ва марзҳоро интизор мешавем, ки якҷо бо ҳайвонот ба русия баргардем. ин сиркбозони рус бар асоси як дастури сафорати русия дар тоҷикистон аснодеро дар сомонаи госуслуги пур карда ва барои омодагии бозгашти худ ба русия аз тоҷикистонро таъид кардаанд. Я с детьми улечу, потому что, нам здесь с детьми очень оставаться, и не то, что опасно, потому что... Ман бо кӯдаконам парвоз хоҳам кард, зеро банд мондани кӯдаконам дар ин ҷо на танҳо хавфнок аст, балки шояд дигар дар ин наздикиҳо парвози тайёраҳо ба Русия анҷом нашавад. сафорати русия хабар додааст ки парвози тайёраҳои русӣ ба тоҷикистон хос барои бозгардонидани шаҳрвандони русия аст ва шаҳрвандони дигар кишварҳо ҳаққи парвозро надоранд. мақомоти фурудгоҳи байналмилалии душанбе аз омодагии худ барои қабули тайёраҳо хабар медиҳанд. сар аз хадамоти истеҳсоливу тиҷоратӣ, қабул ва пешвози ҳавопаймо, хизматрасонӣ, таъминот бо маводи сӯхт, ҳамаи хадамотҳо дар ҳолати омодабош қарор доранд. мо дар ин самт ҳеҷ мушкиле надорем. сафорати русия санаи дақиқи анҷоми парвозҳои чартерии ширкатҳои сибир ва уралскии авиалиния ба душанбе ва баръакс барои баргардонидани шаҳрвандонашон нагуфтааст. мақомоти тоҷик ҳам мегӯянд то ҳол аз ҷониби русия дархости парвозҳои чартерӣ барои аз тоҷикистон берун кардани шаҳрвандонашонро дарёфт накардаанд. анҷоми парвозҳои чартерии тайёраҳо ба хориҷи кишвар дар мувофиқа бо ситоти ҷумҳуриявии пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус дар тоҷикистон сурат мегирад.